ягон пранк нест, ягон фан филм нест. Реальный видео е. Наора аз Япония омода кардагем, бародармон имрӯз ҳамин BMW нава барои ҳамаи мо шуморо майдаш мекунад. Made in Japan. Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Ин навор бародаро аз Япония омода шудаги ҳастай. Навора то охира тамошо мекунем ва боварӣ дорам ки барои ҳамаи шумора ин маъқул мешавад. Фақат дастгирра фаромӯш накунем бародаро, лайкҳоро бигзорем ва мо ҳам хеле наворҳоро барои шумора пешкаш мегардонем. Раҳмат ки бо мо ҳастен, саломат бошен. салому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Бародарони азиз, ба хоҳиши бисёри шумо ки хоҳиш кардем ки ягон мошини спортивни М-Sport майда ки мо хоҳиши шуморо ба назар гирифта имрӯз овардем мошини Е46 BMW серияи 3 тройка объёми 2 қатӣ. Мо ин мошина майда мекунем ва барои шумо нишон медиҳем ки ира мо чӣ хел майда мекунем. Бародароне ки мехоҳанд ки мошини хишона I0 бигиран МК кунанд, бампер, парого, фарои қафо, фарои пеш, ҳама рул М-Sport метавонанд ки дар инстаграми мо, дар ватсапи мо, вайбер, телеграма бинависанд ва мо метавонем ки ба хоҳиши онҳо ин мошина ҳамаи запчастҳоша равон кунем, то ки ӯ метавонад ки мошини хича М-Sport кунад. Ва барои бародароне ки лайкҳоро дариғ намедоранд ва дастгирӣ барои шумо азиз ва бародарони азиз, чӣ дидестем, мо мошина бардоштем то ки кор кардан барои мо осон шавад ва як тараф баллонҳоро кушодам ва хостам як чиз дигаро барои шумо нишон медиҳам ки дар ин мошин ин амортизатрои спортивни ҳастанд ва ҳаминҷа ки шумо мебинед, ҳаминҷа регировка дорад, метавонед ки мошина паст ё ки баланд кунед ва ҳамчунин метавонед ки шумо ин амортизаторро заказ кунед ва барои шумо комплект равон кунем, яъне ки амортизаторои пеш ва қафо ва чӣ хеле дистанд, пружиношам спортивни ҳастанд. Инҳоро ҳам шумо метавонед ки регировка кунед, яъне пастӣ ва баландии мошина. BMW яке аз машҳуртарин миёни истеҳсолкунандагони автомошинаҳои олмонӣ мебошад, ки ба сегонаи беҳтаринҳо Audi ва Mercedes дохил мешавад. ҳама автомошинаҳое ки ин ширкат истеҳсол мекунад ба класси премиум тааллуқ доранд ва миёни ронандагон сазовори эътирофи самимӣ гардидаанд. BMW 3 серияи E46 низ истисно нест. насли чоруми BMW 3 E46 аз ҷониби истеҳсолкунандагони Бавария баҳори соли 1998 дар Франкфурт ба роҳ монда шуд. дар аввал фақат навъи седан, яъне ки автомошинаҳои дорои 4 дарро истеҳсол мекард ва баъд аз 2 сол, соли 2000 ба истеҳсоли нави универсал каравани ки BMW E46 аз замони бароришаш ба тамоми талаботҳои муштариёнаш BMW E46 ба итмом расид ва аллакай бо боварӣ метавон бартариҳо ва камбудиҳои ин автомошинаро
ки садҳо ҳазор километр озмоиш карда буданд доварӣ кард ва ҳатто имрӯз тарҳи беруна яъне ки дизайни берунаи ӯ ронандагонро шод мекунад. дар муқоиса бо BMW E36 насли чорум E46 баданаш васеътар аст ки ҷиҳати мусбии ин автомошинаро нишон медиҳад. бародарон расидем ба марҳалаи арара гирифтан ва биридан. ва мо ҳозир ин фуки пеша мебирем ва ин ҳамихе зинда фуки пеша равон мекунем. дар ҳолате ки худо накуна ягон бародар агар ба ягон садама ки пеши мошина мезанад метавонад ки мисол бе ягон кашидан бе ягон оҳанора зада рост кардан кори устора мо осон мекунем ва ҳама ира зинда ки рӯй кардем инҷа болто қатъӣ аст уҷа усто метавонад ки болтора хушрӯ ҳӯй куна ва ҷои задагиёра бигира дур партоя ва ира зинда ҳамихе дар пеши мошин болтош қатъӣ сахт куна ранги чӣ шава заводской. ба он хотир арара мегирем ва буридан асар мекунем бародарон. навобаста аз оне ки шумораи зиёди элементҳои дар ин мошин истифодашуда алюмин мебошанд, вазни мошин афзуда аст. доираи муҳаррикҳо яъне ки моторҳо аз ҷониби таҳиягар дар насли чорум версияи сеюм BMW E46 пешниҳод шудааст, хеле васеъ аст. марҳамат бародарон, фуки МК E46 спорт. ҳолати мотор чиқаде ки шумо мебинед, мотор бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. 14 модификатсия яъне ки 14 намуди моторҳои бензинӣ ва 6 намуд дизел пешбинӣ шудааст. ҳаҷми кории ин моторҳо аз 1.8 то ба 3.2 литр мебошад. бародаро ин фуки пеше ки мебинем ира ба забони англисӣ носкат меган, яъне ки нос бинӣ кат буридан, яъне бинӣ бурида. мо бинии мошина буридему дар тори сараш мондем. марҳамат. мо ира чихе буридем, ай тараф шунда нишон додем. ана миша меояд. ва ин ҷае ки шумо мебинед инҷа болто дорад. вақте ки ягон мошин мезана, пешш мезана, метавона ин болторо ҳӯй куна ва ҳамин фуки пеша ҳамихе збор бизана дар мошини худаш. расидем ба навбати мотор ходовой часта фуровардан. ҳозир мотор мошинаи поён шуда нишон медиҳад. бинем бародарон состоянии хуб дар қарор дорад. мошини 19 майдани кардаги мо. часта ҳозир мефуровем ҳамаша. ҷои мотор руған шумо мебинед. ёра машинҳое ҳастанд ки дар кор нестанд, мебиримшон ба мухити руған ба сар даҳни мотор мерезад. машҳуртарин моторҳои бензинии BMW E46 ин мотори объёми 2.8 M52 TU 193 қувваи аспро дору аст, ки дар мошинҳои солҳои 2000 омадааст мебошад. инчунин M54 бо ҳаҷми 2.2 170 қувваи асп, 2.5 192 қувваи асп ва объёми 3 ки 231 қувваи аспро ташкил медиҳад, дар солҳои бароришашон аз соли 2001 боло ба назар мерасанд. бародаро ина мотора қатъи ходовои пеш фуровардем. марҳамат. мотор объёмаш 2.2, мошин M Sport буд. марҳамат. мотор збор қатъи ҳама чизош сим
ҷаҳози мо мефурорем қисми қафора, хадавои части қафора. бародарони азиз, расидем ба охири кори имрӯза. чихеле ки шумо мебинед, яст газолин танк меган ба англисӣ, ба тоҷикӣ баки бензин, хадавои част қафо ба англисӣ рия аксел ва энҷин ба англисӣ, ба тоҷикӣ мотор ё ки муҳаррик. бародаро, инаи аст мошини М Sport 46 мо ки мо ира хору зарил кардем ки инаи чизош ба халқи мора хизмат кунад. ташаккури зиёд ки ҳамроҳи мо ҳастен, моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед ва фикрҳоятонро бинависен ки чӣ мошинҳоро мо дар оянда майда кунем ва оё барномаи мо ягон фоидае, ягон маълумоте, чизе ҳастае барномаи мо ки шумо аз ӯ ягон чӣ меомӯзед. бародарони азиз, фикрҳоятонро бинависен. ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо то барномаҳои оянда.